Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародаро, як мавзӯъро хостам дар шумо бирасонам, ганда важне. Ҳатман ба дигарро расонем. Назди мо як ака омадаги суҳбат кардем, акаи Суроб гуфтена? Аз Краснодар. Красноярск. Нигоҳ кунед ситуация чӣ хеле. Таги 4 миллион айбанк қарз мегиранд кредит барои лечение фарзанд. Таги як 2 миллион дар фарзанд расход мекунанд леченияда. Таги як 2 миллиони дигаша як недоблогер, як инфоциган дар расход мекунанд, курс мехаранд, товар мехараду месӯзад. Вай бошаи акара килад мекунаву связда нестем. Ба назди мо омадан, мо суҳбат кардем, зан задем, телефонода ҷавоб намед. Як коригараш дар телеграм ҷавоб дод ки пага бивин. Мо обязательно пага мерем, худо хоҳад. Ай пеш суҳбат мекунем, агар якдигар фаҳмӣ шавад нағз, агар нашавад баъд уже ариза Следственный комитет, прокуратура ба тамоми интернета мебарорем. Илтимос комментарияда беҳақорат, бале бародар бояд ки мисол фарзанда леченияша давом медодун, но мо мардуми тоҷик, халқи тоҷик зудбовар ҳастем. мо тарбияи хуб дидагием, дилсӯз ҳастем. мутаассифона ҳамин чизҳо истифода мебаранд. Инам як мисли азарт шидагиай вақтҳои охир, ҳамин бизнесу курсу дигару дигар. Мардум мебинад шавқ ҳавас мекунад ки ӯз ман мерам курс мехарам, миллионер мешавам. Но мутаассифона дар уҷа паси экран бисёр ҳолата лицемеро шидагианд. Аз тоҷик будан истифода мебаранд, аз узбек будан истифода мебаранд, аз намозу аз ислому аз риш истифода мебаранд. Мардум бовар мекунанду месӯзанд. ин авози кадом ҳолат дар қарор доштани бечора падаре ки барои фарзанд маблағ қарз гирифт ай банк, таги 20 сол да пул гирифтагия, 20 сола, правильно? 20 сол да пула гирифтагия, проценти калон кати. ин авози сухта шишта оби дида када бародаро. И дар ҳаму виҷдони ҳаму шахсияту, ҳаму нидоблогерое ки шумо курс мефурӯшем, ман шуморо ба ҳаму одамое баробар мекунам ки недавна видео карда будам дар масъалаи лакиҷетай меган, ратиҷет меган, ракеткаву мисол ставкаву дигару дигар. ҳамаи шумо ҳамин якенда, якин фарқият надорем, просто функсиятон ҳар хелай. Ака дар масъалаи курс ҳастай одамое ки хуб дарс метиҳанд, ман ҳамаро дар назар надорам, но ман лично ай бисёри ҳамин тиҷорат гузашта ман дидам вақте ки ман против ҳаромхӯрии мисол партнёрон будам, баъд уже мо ҳамкориро бас кардем. Вақти ҳаромхӯришона дидам, вақти фанду фиребшона дидам, дар бисёр ҳолат просто шавқу ҳавасу ҳаракати энергия қуввати ҳаму барои ҳамие ки штоби шумо курси вайёро бихаред. Тасаввур кунед 100 нафар да фурӯхтани курси проблема нест барои блогерои имрӯза мисол, чунки мардум булҳавас ҳастанд, мардум зудбовар ҳастанд. 100 нафар 100 ҳазори курса гирифт, и уже 10 миллион. Ай ака 200 ҳазор да курс гирифтагия, аз 100 нафар 200 ҳазори, и уже 20 миллион. Ба конечно мегарданд Таиланд, ба конечно мегиранд BMW, Mercedes, Porsche, мисол Ferrari, чизе ки маъқулай, ё ки Дубай дигар ҷо меранд, ба мардуми мо мебинанд, меган бес и бачаи мардак зур буда, уна Lamborghini дора, уна Ferrari дора, Дубай да гаштай, Таиланд да гаштай, неки намефаҳманд ки ҳаму кучагӣ гирем бахшиш кайфу сафое ки блогеро кардесиян айсуми курси шумоа. мада якта блогера мисол биёрен, якташа мада мисол биёрен ки ман надидам, шояд боша бародаро. биёен якдигара дастгирӣ кунем да иҷа. Якта блогер боша, як бор ду бор мисол нишон дода боша ученикоша ки бачаҳо эҳтиёт кунен, қарз накунен ки инаи ученики мо қарз гирифт сух. Ну нест бародаро, то што шумо дар нишон метиҳани хел нест. давай без кор кардан осон нест, дар аз он кор кардан осон нест. уҷа ҳар як крупни игрок ҳастай, ҳар як чизо ҳастай, ҳамарам наметона. барои дар уҷа иштирок кардан, барои уҷа ҳаракат кардан шумо бояд як гала запас дошта бошен. шумо бояд як гала гапу корто намонед, ё ки как минимум як 2-3 аккаунт додар дошта бошен ки падару модару зану фарзанд хонаро бихронаду шумо ҳушу хаёлтон фақат дар бизнес шава. но вақте ки шумо патент катиен мисол, вақте ки шумо худтон финансови трудности, состоянии пули зиндагитон и так вазнинай бо мехезен ай чанд ҷо миллион қарз мекунен, бо дар бисёр ҳолат мутаассифона ҳамун нидоблогеру инфоцигано бо товарои намефурӯхтагии худшона шумо да пешниҳод мекунанд. ин хел ҳолатҳоро ҳам шидагиай бародаро, складошон да чанд соло хобудагӣ товарора инами зурай меган воима мекунанд, шумо да метиҳанд, шумо мегиред. барои ҳамин илтимос бародаро, обязательно калотона кор фармонед дар масъалаи курс харидан, дар масъалаи тамошо кардан. и дар ҳама миллат ҳастай, дар ҳама миллат ҳастай. ай ислом истифода мебаранд, ай қуръон истифода мебаранд, ай оятҳои қуръон истифода мебаранд, ай намоз, ай ҳаҷ меран назди каъбада чилика мебардоранд, росту дуруғ сурат мегиранд, чиста бо намерени ҷазире ки бад ифлосе ки ман намехоҳам кучагӣ бадаш гирам бародаро, штоби шуморо фиреб кунанд, саме главне диққати шуморо ҷалб кунанд. тамом. даже ман даётон боша, як хоҳарам видео карда будам, маблағ мо гирифта дода будем, қариб шавҳараш сир мекард, таги 300 ҳазор буд, 300 чанд ҳазор буд. ман видео маста инстаграм да дароем бинем, фиребш кардам.
рафтем мо маблағша гирифтем додем ёрдамаш кардем даволем қариб шавҳараш сир мекард ҳамин дар нанги номуси шумо хатия шумо номус надорен ила блогеро як хелотон ама дар назар дорон шумо виҷдонтон мондагӣ нестай ҳамин просто шакли одамитон ай рӯи инсон мондагӣ тамом даруни шумо уже ҷазир шидагӣ но пока поздна нашида беҳтарин мешавад хатогиро фаҳмидаву ислоҳ карданай банда бехато намешавад ҳамамон як хатогӣ мекунем дар ҳаёт самое главное и вовремя фаҳмидану ислоҳ шудан а ин масъалаи акара мо обязательно бо видео мекунем обязательно дар шумо мерасонем а дар масъалаи блогеро беҳтарин мешавад амун нида блогерора мошенникора комментарияда отмечат кунен дигарро бохабар бошад ё ки баъд нависен текст кати нависен якта блогера отмечат кунен ки ҳамун блогер нишон дода бошад шумо да гуфта бошад ки мақсад инами мисол ученики ма мисол меорем да инам ученики ма абдуғаффор таги мисол 3 миллион сӯхт дар курси ма бачаҳо эҳтиёт бошед ё ки ина ученики ма мисол суҳроб таги 1 миллион сӯхт эҳтиёт бошед ё ки ученики ман умед ай дигар шаҳр омад хост миллионер шавад сӯхт якта блогера ман да мисол биёрем якташа мисол биёрем шояд ман пропускат кардагӣ бошам но то што ман рӯи таҷрибам медонам ягон блогери кора намекунам фақат результатора нишон медиҳанд ҳамин мебинанд ки якта ученикшон хушрӯ корш рафтестай ҳама кураторора ҳамара вниманияда дар ҳамин мекунанд чтобы результатира нишон бидиҳанду диққати мардума ҷалб кунанду курса савдо кунанд тамом даже ма дидагим ҳолатое ки хичон самовикуп кардагиян ай ученикошон савдош зур шававу нишон тиён гуфта ин хел ҳолаторам дидагим ма ин хел ҳолатора ма дидагим ба чашми худам таҷриба да дидагим ма зидди ин хел коро будам дар бисёр ҳолат ҳоли ман дар масъалаи вайбершам дар масъалаи азоншам дар масъалаи трейдингу p2p дигараш нам бо видео карда дар мардум мерасонам илтимос чашмотона кушода кунем бародаро бовар накунед ба умед нашен шумо мефуратона шуморо хе болои даст мекунанд шуморо миллионер мекунанд во ки метонистан худшона миллионер мекардан мешитан як ҷуда саломат бошед ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро ямо бо ҳамроҳи акай Суҳроб нишастагӣ рафтем офис суҳбат кардем бо бародарое ки мисол ҳамин корода машғул ҳастам ана якдигар фаҳмӣ кардан хатогии ҳар ду тараф буд договор надоштан писмени договор устна гап задагӣ у тараф коригарош виноват и тараф акам гап зад хулоса общий язик ёфтам хатогиёшонро ислоҳ мекунанд ҳар ду тараф ака як миқдор маблағша гирифт як миқдорша баъд 10 рӯз ваъда кардан ака довольни ака чото зиқ метавонӣ шумо баро аниқ ҳолиам зиқ метавонӣ не ҳамаша вай кардем даже 50% пули дарсам гирифтем мисол ҳама тарафа нақс шуд худо ба шукр ана самое главное то что мехоҳам шумо да бирасонам бародаро илтимос дар оянда дар любой кор фарқияти надорад худ и тиҷоратай худ курсай худ ягон чизи дигар ҳама вақт ҳаракат кунем писмени договор кунем договортона зарани хонем саросима нашем даже метонем катитон договора гирем хона равен ёро рафиқтон да падар да нишон тен хонагиё да нишон тен мисол овардесам да агар ягон ака набошад да бартон хулоса шумо чатилна тафтиш кунену баъд имзо кардану маслиҳату кор кунен ин нақстар мешавад а дар масъалаи вайберсу азону мисол дигар чизо p2p мо хеле ки гуфтем бо худо хоҳад рӯзои наздик якчанд маълумоти дигара дар шумо мерасонем боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед аллоҳ нигоҳбонтон ассалому алайкум